ассалому алайкум ба кулли мардуми муҳоҷир. имрӯза навори мо дар бораи се чиз. Якумаш, агар шуморо полис манд карду ба ҷои регистрасияатон зиндагӣ намекунед, дар дигар ҷо зиндагӣ мекунед, ё ки квартира омода қапид, квартирае ки зиндагӣ мекунед дигари, ҷои регистрасияатон дигар, чӣ ҷавобгарӣ дорад? Дуюмаш, агар регистрасияатон набошад ё ҳуҷҷатотон муҳлаташ тамом шуда бошад, ба ин чӣ ҷавобгарӣ? Сеюмаш, аз ратони корона қарз гирему пулаша наспорим, чӣ мешад? А пристав қарздор шавем, аманин чизои давлат қарздор бошим, чӣ моро интизор? ҳатман навора то охир тамошо куниду бародарои ҳамин одамо ба максимум репост кунед тонам видеое ки штоби ҳама чиз бохабар шавад. Бародаро, ман медонам бисёриҳо дар омада видеоҳои бекорчии тиктоку, инстаграму дигар ва ҳоказо тамошо мекунедон. вақте ки саротон ягон проблема фуромад, баъд дар омада кофта видеои даркория меёвитон, худотон ба ки дер мешавад. бародаро, барои ҳамин ҳозир дар ин видео ман мухтасар ҳамаша якта ба якта мефаҳмонам. ҳатман бародаро кати падилица кунитон, шутоби одамо ҳамин чиз бохабар бошанд. Якумаш, агар шумоя нипаместа регистратсия қапид, яъне шумо дар дигар шаҳр ё дар Московский област регистратсия дориду, шумо дар Москва қапид, дар макони зист, шумо квартира Москва синимат мекунед, регистрасияатон Московский област меқапад. Москва агар вақте ки дар кӯча қапид, шумо мегӯед ки ман ҳамто чағзанӣ омадам Москва, ман Московский област зиндагӣ мекунам. дар ин ҳолат шумо ба вопрос намешад. агар савол тияд куҷо зиндагӣ мекунӣ, чон мекунӣ, ҳамун ҷои регистрасияи худтон донед хубтар мешавад. гуфта метиҳед, сар метиҳад. агар дар ҳолате ки шумо омада дар хонаи дигар қапид, дар хонае ки зиндагӣ мекунед қапиду ҷои регистрасиятон дигар ҷо, дар ин ҳолат шумо статьяи 19-15 федерални закон 115 нарушад мекунед, шумо аз 2 то 5 ҳазор штраф мекунад. ва дар ҳолате ки агар регистрасиятон бошаду яки шумо дар дигар ҷо қапиду тасдиқ кард ки шумо дар ҳамун ҷо зиндагӣ мекунед, шумо метавонед ки ман меҳмонӣ омадам ё ягон дидорбинӣ омадам, ягон чӣ гуфта баҳона кунед. агар забони русия донед, мисол шуруъ фаҳмонда, можед прокатед, можед мегузарад. агар нею шумо забони русия надониду, мақсад фаҳмонда натонед, шумо мебареду аз 2 то 5 ҳазор штраф мекунад. ҳолате ки агар ҳуҷҷати шумо просрочен бошад, муҳлати регистрасиятон тамом шуд, продлит накардид, ба ҳамун регистрасиятон гаштосид ё регистрасиятон умуман нест, шумо федерални закон 115 статьяи 18 қисми 9 ин ҳозир агар шумо дар ҳудуди Российской Федератсия аз 270 рӯз зоид, аз 9 моҳ зоид агар истода бошед бе регистрасия бе ҳичи, то 10 сола метавонанд ки визи шумо маҳкам кунанд. 5000 штрафу депортатсия на 10 сола. ҳозир муҳлате ки пеш 5 сола максимум буд, ҳозир 10 сола шудагӣ. барои ҳамин чиз эҳтиёт шавитон. мақсад ки агар аз 9 моҳ кам бошад, аз 3 то 5 сол, аз 9 моҳ зоид бошад, аз 5 то 10 сол, ҳамин хел чизои вазбӣ нашай. сеюм ҳолат, ҳолати завлатои корона ё ягон қарзи гаӣ, қарзи давлат фарқ надорад. ҳозир ба қонунгузориҳои нав агар шумо қарз дошта бошед аз завлатои корона, ягон пристав, ягон гаӣ, ягон чӣ, пула наспорида вақте ки ҳудуди Российской Федератсия буромада бурафтанӣ мешед, аэропорт ми дар граница мошин катиме, шумо обратно мегардонад. фарқаш не, шумо шаҳрванди Тоҷикистон ме, шаҳрванди Россия ме, ҳозир як хел. пеш шаҳрвандаи Тоҷикистон метавонед ки тарафа наспорида бурафтан гирад, ҳозир ба данниҳои паспорти шумо, серияи паспорти шумо, шумо визатон аз Россия маҳкам мекунад. вақте ки тарафа меспориду буромаданӣ мешед 50 ба 50, метавонад ки шумо депортация кунад 10 сола, барое ки шумо незаконнопослушный гражданин, шаҳрванде ки қонунҳои Россия риоя намекунед. худованд ҳамонтон нигаҳбон бошад. бародаро, ҳам видеои гирифта падилиса кунитон, чӣ тема ба видео кардан дар кор бошад, чӣ қонунгузориҳо бошад, мақсад дар бораи қонун, ягон гаими вай, қонуни мигратсиями, марҳамат комментария бинависитон. ман видеои оянда ба чизое ки шумо даркорӣ бо мефаҳмонам.